дар мавҷ барномаи иттилооти хабар. эмомалӣ раҳмон президенти тоҷикистон бо 5 вазиру 4 раис ба туркманистон сафар кард. филми Аниса Собирӣ дар Итолиё беҳтарин дониста шуд. вазорати тандурустӣ вазир ба кор баромаду шаҳрвандонро қабул кард. зеленский гуфт Қирим ҳеҷ гоҳ ҳудуди Русия намешавад. оғози тамринҳои муштараки низомиёни Ӯзбекистону Русия. бо шарҳи ин ва дигар хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам Мартаба Раҳмонова. салом. раис ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба Туркманистон сафар кард. хабар медиҳад дафтари матбуотии роҳбари давлат. ба иттилои манбаъ, сафари кишвардори Тоҷикистон ба ҷумҳурии Туркманистон ба хотири иштирок дар вохӯрии машварати сарони давлатҳои Осиёи марказӣ сурат гирифт. роҳбари давлатро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Қоҳир Расулзода, Рустам Эмомалӣ, Озод Раҳмон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. ҳамзамон президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмонро дар ин сафар вазири умури хориҷӣ, ёрдамчии президент оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазирони рушди иқтисод ва савдо, энергетика, нақлиёт, фарҳанг ҳамроҳӣ намуданд. илова бар ин, раисони кумитаи сармоягузорӣ, кумитаи кор бо занон, кор бо ҷавонон ва сайёҳӣ низ ҳамроҳи роҳбари давлат ба Туркманистон сафар карданд. ёдовар мешавем, зимни суҳбати ахири телефонии президентҳои Тоҷикистону Туркманистон ба муносибати зодрӯзи Бердимуҳаммедов, ки охири моҳи гузашта баргузор шуд, ӯ Эмомалӣ Раҳмонро ба меҳмонӣ даъват кард ва таклифаш пазируфта шуд. филми коргардони тоҷик Аниса Собирӣ оҳангҳои замони гумшуда дар ҷашнвораи филмҳои ҳуҷҷатӣ Сол Луне фестивал дар Итолиё беҳтарин дониста шуд. ин офаридаи коргардони тоҷик миёни даҳҳо филм дар бахши акси беҳтарин пирӯз дониста шуд. бояд гуфт, ки дар ин ҷашнвора филмҳои гуногуни таҷассумгари фарҳанги кишварҳои гуногун ба намоиш гузошта шуд. маълум аст, ки филми 45 дақиқагии оҳангҳои замони гумшуда як қисми лоиҳаи Аниса Собирӣ дар бораи мусиқии Тоҷикистон аст ва соли 2017 роҳандозӣ шудааст. филми коргардони тоҷик дар бораи сафар ба манотиқи дурдасти Тоҷикистон нақл мекунад ва бинандаро бо анъанаҳои қадимаи фарҳангии халқҳои Помир ошно мекунад. дар мусиқӣ анъанаи тарихи тӯй ва ба хоксупорӣ нишон дода шудааст. филм дар бораи навозанда аз Британияи Кабир Лео Абрахамс нақл мекунад, ки дар Тоҷикистон як навъи махсуси мусиқӣ мад даро меҷуст ва тасмим гирифт онро ба таври зинда гӯш кунад. ин тарҳро продюсерҳо Исмоил Наузирӣ, Зебои, Ҷозеф ва Смит Прото рӯи кор оварданд. наворбардор Алексей Вазнос, муҳаррир Разван Барсети ва мусандиси садо Шаҳринисо Яковлева мебошанд. ҷамолиддин Абдуллозода, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон 3 август шахсан як қатор шаҳрвандони кишварро, ки бо масъалаҳои гуногун ба вазорат муроҷиат карданд, қабул намуд. хабар дод дафтари матбуотии вазорат. ба иттилои манбаъ, вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон муроҷиати шаҳрвандонро шунида, вобаста ба ҳалли масъалаҳои онҳо ба масъулини соҳа дастуру супоришҳои махсус дод. ҳамзамон манбаъ қайд кардааст, ки Ҷамолиддин Абдуллозода ҳанӯз рӯзи душанбе ба кор оғоз карда буд. ёдрас мешавем, ки чанди пеш расонаҳои дохилӣ хабар дода буданд, ки вазири тандурустӣ Ҷамолиддин Абдуллозода аз сӯи фарзандони Қурбонбек Раҳмонова, хоҳари марҳуми раис ҷумҳури Тоҷикистон латӯкӯб шуда дар бемористон бистарӣ гаштааст. ҳузур надоштани вазири тандурустӣ дар нишасти матбуотии рӯзи 26 июл дар маросими қабули 1,5 миллион воя ваксинаи ироан намудаи Иёлоти Муттаҳидаи Америка дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳадсу гумонҳоеро ба вуҷуд овард. бархе гуфтанд, ки вазири тандурустӣ гирифтори коронавирус шудааст ва гузоришҳое ҳам паҳн гардиданд, ки Абдуллозода ва гурӯҳи табибони баландпояи дигар аз сӯи фарзандони Қурбонбек Раҳмонова, хоҳари марҳуми раис ҷумҳури Тоҷикистон латӯкӯб шуданд. бар асоси гузоришҳо наздикони марҳум Раҳмонова табибонро ба табобати нодуруст муттаҳам карданд. аммо Эмомалӣ Мирзо, сухангӯи вазорат, ин иддаоро бепоя хонда афзуд, ки Абдуллозода дар Москав аст. сухангӯи вазорат афзуд, ки қарор аст Абдуллозода то охири ҳафта ба ҷои кораш баргардад.
قریم هیچگاه حدود روسیه نمیشود، گفت رهبر این دولت ولادیمیر زلنسکی در برنامه شبکه دوم. او گفت روسیه هیچگاه قریم را به مثل اوکراین ها دوست ندارد. زلنسکی بارها اظهار داشته است که مقامات کیف همه کار را برای برگرداندن قریم میکنند. برای این پلتفرم قریم آغاز شد که نشست آن 23 آگوست پیش بینی شده است. کیف پیشنهاد کرد که با پلتفرم ایالات متحده آمریکا، ترکیه، بریتانیا کبیر، کانادا و کشورهای اتحادیه اروپا همراه شوند. روسیه بارها تاکید کرده است که تلاش‌های اوکراین برای برگرداندن قریم غیر قانونی است و همچون تجاوز قبول کرده می شود و تشبس‌ها با مانند پلتفرم قریم از جانب مسکو همچون یک اقدام دوستانه از دستاوردی مستقیم به تمامیت ارضی قرقیزستان ارزیابی می شود. نواری آغاز آزمایش مشترک را وزارت مدافع ازبکستان نشر کرده است. در آغاز مشق‌های مشترک ازبکستان و روسیه، نایب فرمانده حوزه مرکزی حربی روسیه گنرال مایور نیکولای تریشنکو و نایب وزیر مدافع ازبکستان در امور آمادگی جنگی پالکوونیک قادر تورسونوف شرکت داشتند. در پی برداشتن پرچم روسیه و ازبکستان زیر نوای سرودهای ملی دو کشور گذشت آغاز گردید. در مجموع در آزمایش حدود 1,500 نظامی با استفاده 300 عدد تکنیک حربی شرکت نمودند. در پس منظر شدت وضع در افغانستان، نیروهای روسیه یکجای با قواهای مسلح کشورهای آسیای مرکزی از جمله تاجیکستان، ازبکستان و قرقیزستان سلسله آزمایش‌ها را راه اندازی کرده است. سامیان عزیز، همینجا رسیدیم به فرجام برنامه اطلاعاتی خبر. تا برنامه‌های دیگر تنسیت و پیروز باشید. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.